ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. бо дар назар дошти хизматҳои таърихии фарзанди барҷастаи халқи тоҷик мавлоно ҷалолиддини балхӣ дар рушди адабиёт ва фарҳанги тоҷикистону ҷаҳон, ҳамасола санаи 3 сентябр дар Тоҷикистон рӯзи бузургдошти мавлоно ҷалолиддини балхӣ таҷлил карда мешавад. ҷалолиддини балхӣ яке аз сермаҳсултарин адибони тоҷик аст, ки бо мероси адабии худ ҷаҳонёнро дар ҳайрат гузоштааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон. шоире ки бо гузашти солҳо меҳраш ба қалби ҳамагон шӯъла мепошад ва ҳамасола беш аз соли қабл дар борааш мегӯянду менависанд. ҷалолиддини балхӣ осори бое дар ганҷинаи маданияти умумии ҷаҳонӣ боқӣ гузоштааст. вай мутафаккири бузурги замонаш буда, ки дар инкишофи озодфикрӣ ва тараққиёти тафаккури назариявӣ хизмати бузурге дошт. осори ҷовидонаи ӯ имрӯз ба даҳҳо забони гуногуни ҷаҳон тарҷума шуда, дар интиҳои асри 20 дар радифи 10 китоби сертеъдод ва хонандатарини аҳли олам қарор гирифтааст. бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашн гирифтани 800-солагии мавлоно ҷалолиддини балхӣ ҳар сол санаи 3 сентябр рӯзи бузургдошти ин нобиғаи беҳамто ва баргузор намудани озмуни маснавихонӣ аз сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат дарак медиҳад. мо тоҷикон дар қатори дигар миллатҳои муттамаддини олам осори ин пири хиратмандро меомӯзем, ташвиқ месозем ва ба он ифтихор менамоем. хоҳ маснавии маънавиро гирем, хоҳ девони кабири шамс, хоҳ фиҳи мофӣ ва асарҳои бузурги мавлоноро, дар он ҷо инсон мақоми бисёр бузург дорад. бубинед, маснави 25632 байт аст, 25632 ҳикмат аст, 25632 андарз аст, 25632 панд аст. саропо ҳикмат аст. аз байти якум то охирин байт саропо ҳикмат аст. ба феҳристи хотироти ЮНЕСКО дохил гардидани куллиёти мавлоно ва соли равон бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардидани конфронси байналмилалии илмии назариявӣ бахшида ба бузургдошти 815-солагии мавлоно ҷалолиддин Муҳаммади Балхӣ, ки дар қароргоҳи ЮНЕСКО дар шаҳри Парижи Фаронса доир гардид, боз ҳам як нишони дурахшони дигари эътирофи расмии фарҳанги бузурги гузаштагони мост дар қатори он номгӯи падидаҳои фарҳангие, ки солҳои охир аз ҷониби ин созмони бонуфузи ҷаҳонӣ пазируфта шуданд. албатта эътирофи байналмилалии эҷодиёти бузургони гузаштаи мо, махсусан мавлоно ҷалолиддини балхӣ, сухани наве нест. мавлоно ҷалолиддини балхӣ, ки бо ифтихор метавон гуфт зодаи сарзамини Тоҷикистон аст, бо шахсияти беназири худ ва ду шоҳасари безаволаш, маснавии маънавӣ ва девони кабир, чандин сол аст, ки дар асоси омори расмии байналмилалӣ дар сафи аввалин серхонандатарин муаллифони дунё қарор дорад. таълимоти мавлоно имрӯз ки дар ғарб, дар амрико низ хеле ҳам мавриди таваҷҷӯҳу эҳтиром ва омӯзиш қарор гирифтааст, маҳз дар ҳамин масъала аст ки ӯ мақоми инсонро мехоҳад баланд бардорад. зеро дар замони ҳозира имрӯз ҳам равияҳои гуногуни фалсафӣ ҳастанд, аз қабили экзистенсиализм ва ғайре, ки рӯҳафтодагӣ фаро гирифтааст. баъзе олимон ҳатто рӯҳафтода шуданд, ки ин дунё чӣ аст, ки оқибаташ чӣ аст. бинобарин дар чунин шароит ашъори мавлоно як рӯҳияи оптимистона дорад. ба шахс умеду орзу ва тавоноӣ мебахшад. бинобарин мавлоно таълимоти ӯ, осори ӯ ҷовидонӣ аст, барои тамоми инсоният хизмат мекунад. ва мо тоҷикон ифтихор дорем, ки мавлоно ва мутафаккирони бузурги дар таърихи мо вуҷуд доранд, ки фарҳанги инсониро, ақидаҳои инсонпарваронаро хеле ташвиқ карданд ба воситаи осорашон ва дар фарҳанги ҷаҳонӣ мақоми воло доранд ва миллати моро сарбаланд карданд. эҳтиром ва арҷгузорӣ
дар зоатбони хеш тоҷикистон хеле баланду устувор аст. Санаи 21 марти соли 2022 бо ташрифи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба ифтихори ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз оромгоҳи Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ як каф хок ба марқади Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ оварда шуд ва тибқи муқаррароти оин ва суннати мо ба оромгоҳи ӯ гузошта шуд ки минбаъд ихлосмандон ва ҳаводорони ашъори пурғановати Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ метавонанд онро зиёрат намоянд. воқеан осори гаронбаҳо бешабеҳ ва арзишманди Мавлонои Балх баъд аз сипарӣ шудани беш аз 800 сол ҳанӯз аҳамият ва қадру қимати худро гум накардааст, балки баръакс имрӯз беш аз ҳар вақт дар олам нуфузу обрӯ дорад ва пешгоми ҷомеа мебошад ки боиси сарфарозӣ ва ифтихори мо ворисони ӯст. аз 2 то 6 октябри соли 2024 дар шаҳри Душанбе яке аз мусобиқаҳои муҳими ҷаҳони чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон дар риштаи ҷудо баргузор мегардад. тамоми тадбирҳо барои гузарондани чорабинӣ омода аст ва то имрӯз аз 67 кишвари ҷаҳон ҷудокорон ба Тоҷикистон омаданд. Зафар Қайюмзода гузориш омода кардааст. муҳимтарин мусобиқоти ҷаҳонӣ ҷудо барои ин ҷавонони тозазуҳур ва падидаҳои наврӯстаи ҷудои ҷаҳонӣ шояд ин ҷо бошад. Душанбе, пойтахти Тоҷикистон. ҳар кадом бо эътимод ва иродаи қавӣ ба Тоҷикистон омадаанд. ман Саид Магомед Халилов дар вазни 73 килограмм дар ин мусобиқаи байналмилалӣ иштирок хоҳам кард. Тоҷикистон ба ман писанд аст. Чанде аз ҷудочиёни тоҷикро низ аз ҷумла Беҳрӯз Хоҷазода, Сомон Маҳмадбекро мешиносам. аз сатҳи баланди баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Душанбе огаҳӣ дорам. мо ҳам бо ҳайати дастаи ҷудои худ бо омодагиҳо ташриф овардем ва барои медалҳои тилло мубориза хоҳем бурд. ман Владимир Барта, директори варзишии Федератсияи байналмилалии ҷудо. аз мусобиқаи гран-при ин ҷониб ҳамкориҳои мо бо Федератсияи ҷудои Тоҷикистон қавитар гардид. дар маҷмӯъ меҳрубонии мардум, фазои мусоид барои рушди варзиш ин ҷо ба мо писанд афтод. субҳи имрӯз 150 нафар бо хатсайри Истанбул Душанбе ва Дубай Душанбе ба пойтахти Тоҷикистон ташриф оварданд. ду мусобиқаи қаблие ки дар Душанбе баргузор гардида буд, бахусус Гранд-слам аз зумраи бонуфузтарин мусобиқаҳо дар ҷаҳон маҳсуб меёфтанд ки қалби ҳама дӯстдорони ин намуди варзишро тасхир карда буд. ҳама аз Душанбе шаҳр сухан мегуфтанд ва омодагӣ медиданд барои омадан ба пойтахти Тоҷикистон. мо медонем ки Федератсияи ҷудои Тоҷикистон хеле заҳмат кашида кор мекунад ва варзишгарони зиёдеро тарбия намуда истодааст. бовар дорем ки мусобиқаи навбатӣ низ аз мусобиқаҳои қабли бонуфузтар хоҳад буд, зеро таваҷҷӯҳ ба варзиши ҷудо ин ҷо рӯз аз рӯз бештар мегардад ки ин моро хурсанд месозад. ҷудочиёни тоҷик дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ хеле хуб баромад мекунанд ва дар миёни ҷудочиён шумораи занҳо низ афзуда истодааст. бо таҷриба аз мусобиқаҳои гран-при ва гранд-слам ки ин ҷо баргузор гардида буданд, метавон гуфт ки ин мусобиқа ҷолибтар ва муҳимтар барои тақдири ҷудочиён ба ҳисоб меравад. мо ҳам бо ҳаяҷон нигаронем ки кадоме аз онҳо аз ин марҳила бо медалҳо мебароянд. аз ҳамкориҳое ки бо ҳайати Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дорем, дӯстию эҳтиромашон баръаъло эҳсос мешавад. соат айни ҳол 2 шаб аст, вале ҳамагон дар фурудгоҳ бо рӯҳияи болида интизорӣ мекашанд. ташаккури худро баён мекунам. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо баъзе аз ҷавонони ҷудокор, мураббиён ва ҳайати доварони Федератсияи байналмилалии ҷудо суҳбат намудем. агарчи баъзе аз онҳо барои нахустин бор ба Тоҷикистон омаданд, вале ҳарфҳои гуфтанӣ доштанд. Мика Албасенский ҳастам, роҳбари ҳайати ҷудоёни кишвари Олмон. агарчи ба Тоҷикистон бори аввал аст ки меоям, вале ҷудочиёни тоҷикро хеле хуб мешиносам. мо ҳам бо омодагии хуб омадаем. агарчи ин мусобиқаи ҷаҳонӣ аст ва на ҳама соҳиби медал мешавад, вале мо ҳамаи талошҳоямонро ба харҷ медиҳем то медалҳои мусобиқаи мазкурро ба даст орем. дар миёни кишварҳои иштироккунанда Бразилия тими мукаммалеро доро аст ки дар ҳайати он 18 варзишкор, 9 писар ва 9 духтар хоҳад буд. тилфилада бестарам мебошам аз Фаронса. ҷудо барои ман ин ҳама чиз аст. ман ҳамарӯза кӯшиш мекунам то чемпиони ҷаҳон гардам. ба андешаи ман аз лиҳози дастгириҳои бештари соҳа, фазои ҷудо дар Тоҷикистон дигар гуна шудааст. хурсандам ки дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар Душанбе баромад мекунам. ҳамаи талошамро ба харҷ медиҳам то медали тиллоро
ба даст орам. бояд гуфт ки чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон барои аввалин бор бо студияи сайёр сабт ва манзури ҷаҳониён хоҳад шуд. тими техникии федератсияи байналмилалии ҷудо низ аз ин рӯйдоди фараҳбахш хеле хушнуданд. ман чак валигам, директори телевизиони федератсияи байналмилалии ҷудо. хеле хушҳолам ки дар тоҷикистон қарор дорем ва ҷудочиёни ин мусобиқаи бонуфузро дар сатҳи баланд ба бинандагон инъикос хоҳем кард. ин маротибаи сеюм аст ки ба тоҷикистон меоям. дафъаи гузашта мо аз ҳар гӯшаи шаҳр бахусус осорхонаи миллӣ дидан кардем. бовар мекунед ҳам мардум, самимияти онҳо, фазои дӯстӣ, фарҳанги ин кишвар ниҳоят писандам омад ва аз сафари навбатиам ба душанбе бисёр хурсандам. аз фазои ташкил гардида, аз истиқболи самимӣ ва омодагиҳои хуби чорабинӣ ҳар маротиба мо бо як шавқу илҳоми нав ба ин ҷо меоем. барои ҳавасмандии ғолибону ҷоизадорони чемпионати ҷаҳон оид ба куштини ҷудо байни ҷавонон барои ба даст овардани медали тилло 2500 евро, медали нуқра 1500 евро ва медали биринҷӣ 850 евро мукофотпулӣ пешбинӣ гардидааст. дар мусобиқаи баҳори гузашта дар душанбе будам ва метавон гуфт ки яке аз бонуфузтарин мусобиқаҳое буд. хушнудии худро аз дубора омаданам ба тоҷикистон иброз медорам. азбаски ин ҷо ба ҷудо ва варзишгарони ҷудо таваҷҷӯҳ ниҳоят бештар гардидааст, кишвари шуморо ба як сарзамини ҷудо табдил дода истодааст ки ин таваҷҷӯҳҳо ниҳоят муҳим мебошанд. ин мусобиқа як марҳилаи тақдирсозе хоҳад буд барои варзишгарон, чун ҳамаашон барои ба даст овардани медалҳои мусобиқа мубориза мебаранд. бо мизбонии чунин рӯйдодҳои муҳим тоҷикистон тавонист чун давлати орому рӯбарушд, дӯстдори варзиш ва шаҳри душанбе чун шаҳри сулҳу дӯстӣ муаррифӣ гардад. бо истифода аз имконияту шароитҳои фароҳам овардашуда, тоҷикистон чун давлати соҳиби истиқлол дар баргузории мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ нақши калидии худро мегузорад. зафар қаймузода, маҳмад саиди камол, қамараддин бердиев, душанбе, ахбор. зеҳни сунъӣ маҳсули тафаккури инсон буда қобилиятҳои беназирро доро мебошад. бартарияш дар он аст ки дар як вақт қобилияти таҳлил намудани иттилооти бешуморро дар худ дорад. яъне дар як сония баъд аз таҳлили иттилоот ба хулосаи ниҳоӣ омада қарор қабул карда ҳадафмандона амал намояд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Дилшод Ҳакимзода. ташаккули суръати баланди даромаднокии иқтисоди миллӣ дар замони бо суръат тараққиёбандаи ҷаҳон ба истифодаи технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ марбут аст. бинобар ин ҳукумати мамлакат, хосатан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир намуда, оид ба корбарӣ ва истифодаи васеъи технологияҳои рақамӣ пайваста тадбирҳои судманду самарабахш меандешанд. ҳамин аст ки бо мақсади амалисозии ҳадафи чорумин стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат соли 2022 стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардида мавриди амал қарор дода шуд. чунки зеҳни сунъӣ падидаи нав буда бо дар назардошти раванди ҷаҳонишавӣ, рушди илму техника, ворид ва истифода гардидани технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ хеле муҳим мебошад. дар ҳақиқат ҳар як стратегияи миллие ки ҳаст пеш аз ҳама барои мо раҳнамо мешавад ба кадом самт мо метавонем ва бояд ҳаракат кунем. аз ҳамин нуқтаи назар мо дар зери чорчӯбаи ана ҳамин стратегия таъсис додани бизнес инкубатори инноватсиониро ҳамчун як аз элементҳои хосаи татбиқ кардани ҳамин стратегия ба назар дорем ва дар ҳақиқат мо боварӣ дорем ки стратегия ҳамчун сиёсати давлатӣ оид ба татбиқ кардани имкониятҳои рушди сунъӣ дар хоҷагидорӣ, дар бизнес, дар масъалаҳои илмомӯзию тарбиявӣ ҳам истифода баранд. дар стратегия ба гузарондани ислоҳоти институтсионалӣ, рушди технологияи рақамӣ, барномасозӣ ва истифодаи логарифмҳо дар раванди қабули қарорҳо, идоракунӣ ва маъмуригардониву хизматрасониҳо афзалият дода шудааст. дар заминаи рушди нерӯи зеҳнӣ, сатҳи истифодаи дастовардҳои илм дар истеҳсолот баланд гардида метавонад дар иҷрои ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон замина гузорад, чунки асоси зеҳни сунъиро
таъмини соҳаҳо бо технологияҳои рақамии иттилоотиву коммуникатсионии пешрафта ташкил медиҳад. Бо дар назар дошти таҷрибаи ҷаҳонӣ истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, меҳнат, саноат, кишоварзӣ, ҷалби сармоя ва хизматрасонӣ зарур арзёбӣ мегардад. ба мо як идея омад ки аввал мо бояд аз академия оғоз кунем, яъне мо бояд аввал ҳамин истеъдодҳои дар ҷумҳурии Тоҷикистон будагиро онҳоро рушд диҳем ва ба муҳандисони соҳаи зеҳни сунъӣ табдил намоем. ин тавр охири соли 2019 мо академияи зеҳни сунъиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис додем. он вақт маблағгузория аз тарафи бонки исломии рушд ҷудо шуд ва ҳамин тавр академия мо ҳам кори худро оғоз кард. агар ба таърих назар андозем, мафҳуми зеҳни сунъӣ 68 сол пеш, яъне соли 1956 пайдо шудааст. дар ин давра дархостҳои зиёд аз ҷониби олимону ихтироъкорон барои гирифтани патент пешниҳод шуда, дар ин самт қариб 2 миллион корҳои илмиро ба нашр расонидаанд. аз рӯи арзёбии суръати патенткунонии ихтироот дар соҳа ба давраи солҳои 2013-2024 баҳои баланд дода мешавад. мо ҳоло дар бисёр ҳам марҳилаи шавқовар ҳастем ки мо ҳуҷҷатҳоро тайёр карда истодем ки ин патентро дар мақомотҳои байналмилалӣ онро регистратсия намоем, яъне қайд намоем ва бовари комил дорам ки то соли оянда мо метавонем ки аввалин патентро дар соҳаи зеҳни сунъӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳони зеҳни сунъӣ пешкаш намоем. ва ин бисёр ҳам муҳим аст барои чӣ? Барои ки то соли 2030 тибқи ҳамун таҳлилҳое ки мо дида истодем, қариб 15 триллион доллари амрикоӣ ин воридоти дунёи зеҳни сунъӣ ба иқтисодиёти ҷаҳон мешавад. 15 триллион доллари амрикоӣ ва дар даруни он алгоритмҳои генеративӣ аз ҳама қисми зиёди ин воридотро бояд ба дӯш гирад. аз ҳама бештар зеҳни сунъӣ дар самти мошинҳои ҳисоббарор ё технологияҳои компютерӣ дар ҷаҳон рушд кардааст. яъне дар самти таҳия ва амалишавии барномаҳои функсионалии зеҳни сунъӣ таҷҳизоти зеҳни компютерӣ бештар истифода шудааст. боиси таваҷҷӯҳ аст ки таҳти роҳбарии президенти Тоҷикистон ҳукумати кишвар самти ҷолиберо интихоб кардааст. чӣ тавре ки шумо медонед, мо дар Қазоқистон як парки бузурги IT дорем ки барои навоварӣ дар IT кори воқеан хуб мекунад. дар Узбекистон низ чунин як IT парк вуҷуд дорад ва тақрибан ҳамин кор дар Озарбойҷон анҷом дода мешавад. аммо он чизе ки дар Тоҷикистон ба ман маъқул аст, шумо самти хеле ҷолиб ва ояндадор зеҳни сунъиро интихоб кардаед ва ба рушди он таваҷҷӯҳи бештар доред. Тоҷикистон бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ ба амалишавии ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла рушди энергияи сабз, иқтисоди сабз, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва дигар афзалиятҳои миллӣ ноил гардида, дар ин асноб ба қатори кишварҳои пешқадам ворид мегардад. бинандагони гиромӣ, шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳо шинос мекунем. саломат бошед.